Самад Алиев. Ҳозир мезебиҳед. мо Самад Алиев қад рафтем центра нишон додем, платинкара нишон додем шуморо. Бо Висоцкий. Беҳад шаҳри зебо, беҳад шаҳри беҳтарин. Бо акай Самбо ТВ беҳад хушиҳои зиндагиро, хушиҳои дидор дар қиёмат мегӯянд ку бародари азиз, хеле мо беҳтарин. бисёртар кӯшиш мекунем ки нафаре ки ба шаҳр Екатеринбург омад ба ҷойҳои зебо ва зеботарини шаҳри Екатеринбург биёремшон, ки то ки онҳо тавонанд тамоми ҷои зебогии Екатеринбургро тамошо кунанд ва барои онҳо хуш ояд. Агар мо ин корро накунем ва пешкаши шумо накунем, шояд ки шумо ба шаҳри Екатеринбург биёед, 10 солам бошад зиндагӣ кунеду ин хел ҷои зеборо набинед. Бале. Бо ҳамроҳи акай Самбо ТВ обязательно нависен, подписаться кунен, лайк монен. Ҳама ҷои Екатеринбургам мебинед. Бале, подписаться, лайк, бисёр лайк шавад. Бисёр чизои бисёр беҳтарин шавад. Комментария бисёр шавад аз кадоме акай Самбо ТВ уро дар шаҳри Екатеринбург тамошо мекунад. Ҷое бошад, набошад. Бале дӯстони азиз, мо тӯри чандин сол аст дар шаҳри Екатеринбург ҳастем ва тамоми ҷойҳои шаҳри Екатеринбурга мо аллакай азёд кардагем ва медонем. Ва нафароне ки мехоҳанд сайру гашт кунанд, тамошо биёянд, марҳамат, номерҳои мо дар занг занед, нависед. Вақтҳои холигии мо баъд аз соати 4 аст ва тамоми ҷойҳои шаҳри Екатеринбург шуморо мо метавонем ки бурда тамошо кунем. дӯстони азиз, фаромӯш накунед, шумо танҳо нестед ва мо ҳам танҳо нестем. Айси бек. Ай тарам. Оле биё бабулора. Ана дӯстони азиз, дар ҳақиқат ҷои зеботарини шаҳри Екатеринбург ин марказ, яъне центр ҳаст. Боз дорад кӯчаҳои зебое ки бисёр аз шумо вале ба чашми худ надидаед. Аммо дар канали Самбо ТВ Екатеринбург шумо